дуруд бинандаи азиз, имрӯз мо дар мавриди системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат хоҳем кард. Системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи алоқаи барқӣ аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 1978 ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби ба қайдгирии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ ва муайян намудани вазифаҳои системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ аз 31 марти соли 2020 таҳти рақами 208 ҷорӣ шудааст. Системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ тавассути ворид намудани рамзҳои имейл ба маҳзани ягона фаъолият намуда бо мақсадҳои зерин ташкил карда шудааст. Якум, пешгирии воридоти ғайриқонунии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ. дуюм, сохтани маҳзани ягонаи рамзҳои имейл. сеюм, пешгирии воридот ва фурӯши воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ пассифати ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ набуда. чорум, пешгирии истифодабарии ғайриқонунии воситаҳои мобилии дуздидашуда ва ё гумшуда.